бисёриё мегӯянд, ки чеҳраи модарро мегӯянд гирифтагии ӯ не ки характери падара. Бисёр чизе ки мо дар кӯдакимон аз тарафи падар медидем, яъне ки чизои хуб ба кӯдакҳо бигем, нишон метиҳем ҳамун меҳру ҳамун тактикаву ҳамун стратегияи падареро да. Хеле падар худаш бигем як шахси нотакрорае, шахсе ки ягон кас ӯро иваз карда наметавонад, такрор карда наметавонад, падару модар. Кӯдак то 18-20 солагӣ, 25 солагӣ даже ранги химчай тарайда, қоматша рост кардан мегиранд. Хай шукр, ки қомати моро рост кардан, мо ягон роҳи бад нарафтем ва ман ҳамчун қарз, ҳамчун фарз кӯшиш мекунам, ки кӯдакҳо қоматшон рост бошад. Аз суханҳои ту мо метавонем бигӯем, ки ту кӯдаки хушбахт будӣ. Бале, 100%. Моментҳое мешавад, ки ман бояд ягон корро барои кӯдакҳо кунам, падар айтани ман барои кӯдакҳо мекунад, чунки мегӯянд фарзанд ширинае, бу фарзанди вай дабл ширинае мақсад. Барои ҳамин сипоси беандоза ба падару модаромон.